ассалому алайкум ба ҳама мардуми мусалмон. худованд аз шумо розӣ бошад. занҳои зебо, ин видеои имрӯзаи ман барои шумо мебошад. сатрҳои зебо, калон барои ҳар як зани мусалмон. беҳад хушрӯй, ҳамаи расветкош ҳаст. доставка ба ҳамаи шаҳрҳо дорем. марҳамат ба касе ки маъқул бошад метавонед заказ кунед. ба касе ки маъқул бошад комментария банависед, заказ кунед. ман интизори комментҳои шумо. ҳамчунин обуно шуданро фаромӯш накунед. лайкҳои худро дареғ надоред. раҳмат ба он касоне ки вақти худро дареғ надошта видеои моро тамошо мекунанд, обуна мешаванд, лайкҳоро зер мекунанд. канали мо канали нав аст. канали моро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо бо куртаҳои поплен ҳаст. ин куртаҳо бошад нархашон 1000 рубли. метавонед куртаҳоям заказ кунед. видеои моро тамошо кунед. дар видеои пештара ҳар гуна куртаҳои зебо ҳаст. марҳамат, заказ кунед. ман интизори заказҳои шумо. ин буд видеои имрӯзаи ман. хайр то видеоҳои оянда. бозам худо шуморо нигаҳбон бошад. ягон саволҳо бошад метавонед комментария банависед. ман ҷавоб мегӯям.